алейкум дӯстони азиз, созе назен саломатио хубай тамошобинони азиз, пояфзолои новинка сумкаҳои фасон ҳамаш турецки омадагиай дар бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза магазини рақами 103 азиҷа ман авор бисёр доштам беҳад качествои нағзай борошон марамат машмудавоз бо якта ба якта гап мезанам нархошонам мефаҳмонам. Ина духтарако 120 сомон турецкиана мана 120 сомоно турки моделои новинка мана 100 иш 150 и тарафуш боша 120 сомон духтаро ана ино 150 сомон ина ино 200 сомония турецки тозаян духтаро моделои баҳориву тобистона ё 220 ана ин модело 220 сомон сабукана мана бинен платформа каси пурсида буд ҳатман биёен моделои хушрӯ овардагиян баъд ози медонен ана ми чиза ҳама интизор буд оз ма шумода нишон тиям ина духтарако ҳама интизор буд биёен размер омадагиай чанд фасон омадагиай нархиш 220 сомон сабука ки хушрӯе ҳаст кияй пеш мана бирен ира варианти тобистонаву баҳорона мана каседа дар кораи ҳатман биёен ҳозирашта размер ҳаст бори новинкаяй ояндада шояд ки баъд намеёбен духтаро мана бинен хушрӯчаян нархшон 220 сомон ана ин моделоям ҳозир ма дигар расветкошам нишон метам иам хушрӯи бадай ба қувватан кожашону 230 сомонай мана бинен ина ин моделошам новинка мана бинен чиқа интихоби васе ҳамаш хушрӯай почада баъд ба қувватан борошон духтаро ира бинен аҷоибак ҳам туфли ҳам каблук ҳамаи чӣ дар иҷа шумо пайдо карда метавонен тамошобино бо сифати беҳтарин инаи каблукакошона бинен охи чӣ хушрӯан мана аҷоиб мана басанушка туфли ина бинен чихе моделакҳои фасони оригинал бо нархҳои мана туфлиёшонам бинен хулас беҳтарин вариантҳо барои шумо бори новинка пешниҳод шудагиай омада харидорӣ кунен ана баъдан духтаро нигоҳ кунен сумкаҳои оригинал овардагиян ҳамаи ҳамина шумо метавонед комплект карда харидорӣ кунен мана ҳози сумкаҳошонам нархошонам мефаҳмонам касе дар корай биёен ҳатман тамошо карда интихоб кунен тарако сумкае ки интизор будан ҳама омад нигоҳ кунед сетта дора расветкои фасонш омадай нархиш 100 сомон тоза бори турки марамат касе дар корай тамошобино ҳатман биёен харидорӣ кунен мана бинен чихе расветкаҳои хушрӯш омадагиай мана аз ин ҳаст аз и ҳаст мана ин ҳастай ана и ҳастай аз ин макасим каша дидена распродажа дафтудагиай 80 сомон мегирен комплект мекунен хушрӯ меоя мана ин рангш ҳастай ранги фасон ана баъд бо ҳастай аз ана ин сиёҳ ҳамаи ҳамино 100 сомонӣ ана баъд кашлёкошона озима нишон метиҳам духтаро хушрӯе ҳастанд ки мана кожаи тоза нархшон 50 сомонай кашлёкора моделои фасон доранд марамат хоҳишмандо омада ай пеш тамошо кунен бо беҳтарин кашлёкорам бо нархи дастрас пешниҳод кардагиан ина 50 сомонӣ ана ино бошад духтарако нархошон 70 сомона и калонан мана бо банди дароз доран ино аз инам чандта расветкаи фасон ҳаст мана бинен расветкаҳои хушрӯ кожашон аҷоибай мана хулас духтарако интихоби сумкашон бисёрай ози нишон метем иёш чанд буд иёш 100 сомон мана ин модело иёшам 100 ина ин модело ина 100 сомон и чанда и 250 ҳа иёш чи мана и тараф бо 120 хулас нархҳои беҳтарин пешниҳод шудагиай ана баъд бо ина ира бинен и чанд буд и 100 сомон ай духтарон қафасон аз и бо медонен чандта расветка омадагиай ина бо хоҳен биёен ай пеш тамошо кунен ана ин намуд сумкаҳо бошад качествои нағз 100 чанд будан но
сумку 100 این طرف همش 150 خلاص از 120 сомон то 160 сомон ҳамино нархгузорӣ шудагиянд. марамад бо биёен тамошо кунед. тоза туркӣ качествои беҳтарин Шанел ҳастай, Прадо ҳастай. мана бо нархҳои дастрас омада аз ани моделҳо харидорӣ кунед духтаро. мана ин моделҳошон хушрӯй аст ки набинед чӣ хел расветкаҳо ҳаст бо мана бинед ҳамаи ҳамино сумкаҳои беҳтаринанд. мана баъда нархи калонош омад барои ҳоҷаҳо и чанд сум материалш хушрӯае 150 сомон аз расветкаҳоша нишон метам. ина расветкаҳоша ҳамиё расветкаҳош 150 сомон. ана баъд инаи модел ҳаст. и чанд сума инаи 160 сомон ин модел. мана иҷада бисёр моделҳои фасон сумкаҳои калон гуфта буданд. марамад сумкаҳои калонам овардагиянд. и чанд сум мана иям 150 сомон. и чанда ишам 150. хулос духтаракҳои хушрӯ аз ами 100 сомон сар карда сумкаи фасон дариҷаш мо харидорӣ мекунем то ҳами қиматаш 250 сомонай. мана иш 120 будай. ина и тарафа бинен охи чӣ хел моделҳояй бош мо метавонем нависем шуна шумода бо суратошуна мепартоянд духтаро. мана иша бинен аҷоибак расветка ҳами сумкаҳое ки ҳозир нишон додистем ай ҳамаш бо расветка доранд. мана инаи моделшам модели беҳтарин моделиш фасон 150 сомон диден аҷоиб аз ин расветка ҳастай. мана расветкаҳошуна тамошо кунед. мана бинед чӣ хел сумкачаҳои хушрӯ. мана ина ё кожаш хушрӯе аст ки ё чанд сомон 150 сомон кожаош фасон. ина расветкаҳоша бинед чӣ қадar расветкаҳои бисёр дора. ана ишам аҷоибода. иш чанд буд ям 100 ами обшимки 120 то 160 120 то 160 буда и тараф нархошон. мана инаи моделша бобинед кожаош зур духтаро. мана кожаош беҳтарин. ана и тараф даем ҳама хел 100 сомон. ина ёш 100 сомони инаи моделош бо 100 сомон 110 120. ира бинен охи ҳамаи сумкаҳошон оригинал бо нархҳои дастрас. пояфзолошонам ҳама хел духтаро пояфзолои беҳтарин качествара бо нархҳои дастрас пешниҳод кардагиянд. ҳами аз 80 сомон сар карда дар иҷа шумо пояфзол харидорӣ карда метавонед. бо аз ами кадом намуд пояфзоле ки мехарен шумо ҳамроҳш метавонед ки сумка интихоб кунед кашлёк интихоб кунед. интихобшон бисёрай ба ҳазур метавонед тамошо карда харидорӣ кунед. хулас биёен як бори дигар такрор мекунем. бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза духтаро магазини рақами 103-ум духтаро. ино 120 сомон будян. ана ино боша 80 сомон. мана макасимко 80 сомон. марҳамат касе дар корай ина 80 сомон макасимкои сабукаки хушрӯвак. ино иш чанда ино 100 сомон. ана ин моделиш боша 80 сомон. ана ино чи ёш апа ёш ино 150 сомон. хулас борошуна бинед чӣ хушрӯ. бадана ин новинкаяй ё чандан 120 сомон новинка сабукак. ина початон роҳат мекунад духтаро. чанд та расветка ҳастай. мана хулас биёен борошон бисёрай новинкаҳои беҳтарин овардагиянд. ана баъд анаи модела нишон метем. и чанд сум иём сабукаки хушрӯ 150 сомон турецкиш. и турецкишай духтаро оригиналаш. барои ки нуқтаи савдо ҳамаи борошон туркияй ҳам сумка ҳам пояфзол чизе ки мехоҳен туркӣ тоза. тарако 230 сомон марҳамат сабукаки хушрӯ аҷоиб фасонак. ина расветкаҳош идона варианти идона духтаро биёен ҳатман тамошо карда
интихоб кунен. Ана баъдан ана ин новинка омадагиай барои ҳоҷияҳо сабука кан турецки. Ино чанд будан апа? Ина нигоҳ кунен духтарако. Сабуке ҳастанд ки шлӯбку. Чанд таваяй расветкаяй. Мана чанд моделай. Аҷоиб моделакҳои хушрӯ. Сабукшонда гап нест.